дар ноҳияи Шаҳрнав имрӯз 53 муассисаи таълимӣ буда, аз он 36 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии асосӣ ва 7 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ мебошад. ҳамчунин як муассисаи давлатии таълимии Мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи шаҳри Нав, осоишгоҳи бемориҳои сили Қаратоқ, литсеи касбии техникии рақами 11 ва 6 кӯдакистонҳои назди шӯъбаи маориф фаъолият доранд. айни ҳол ки фасли зимистон ҳукмронӣ дорад, ҳамаи муассисаҳо пурра ба зимистонгузаронӣ омодаанд. оид ба рафти зимистонгузаронӣ дар муассиса омодагии пешагӣ аз моҳи август гирифта шудааст. захираи ангишт, ҳезум то ба имрӯз захира карда шудааст ва дар 29 синфхона печҳои аловӣ шинонда шудааст ки тамоми синфхонаҳо имрӯз гарм аст ва хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. барои зимистонгузаронӣ муассиса ба пуррагӣ омода аст. имсол дар соли таҳсилӣ 2018-19 барои зимистонгузаронӣ 9 тонна ангишт, 8 куб ҳезум ва сӯзишворӣ захира карда шудааст ки дар 26 синфхона гармидиҳӣ ба пуррагӣ фаровон аст. дар қатори таъмири хушсифат дар шӯъбаи маориф ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Шаҳрнав ҷиҳати иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёт барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистонгузаронии солҳои 2018 ва 2019 ситоди махсус ташкил карда шудааст. зимистонгузаронӣ ҳамаи синфҳо бо печҳои аловӣ таъмин мебошанд. дар соли равон мо аз ҳисоби сметаи хароҷотии муассиса 13 тонн ангишт ва 12 куб ҳезум харидорӣ кардем. басанда аст ва кӯшиш мекунем ки зимистони соли 2018-19ро бо як сари баланд сар кунем. масъалаи дар рафти зимистонгузаронӣ хело аз ҷиҳати сифати таълим тарбия бошад. хонандагони мо дар озмунҳое ки имрӯз гузашта истодааст хеле фаъол ишро мекунанд. аз он ҷумла дар озмуни ҳунарманд ҳар куҷо бубад сарфароз баъшта ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ хонандагони мо дар озмун ишро карда дар байни ҳудуди ҷамоатҳое ки дар ноҳия ҳаст сазовори ҷои якума гардиданд. дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Шаҳрнав дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иҷрои худро ёфтааст. бояд гуфт ки имрӯз толибилмон дар ин ҷо бо тамоми шароитҳои хуби таълимӣ таъмин мебошанд.